дар фасли баҳору наврӯз аз қадимулайём аҷдодони мо бо доир кардани мусобиқаҳои варзишӣ дар тиннати ҷавонону наврасон ҳисси мардонагиву паҳлавониро бедор мекарданд, ки ҳамин анъана то замони мо боқӣ мондааст. яке аз маъмултарин чорабиниҳои оммавии солимгардонӣ дар қаламрави мамлакат ин роҳандозии мусобиқаи гӯштингирӣ мебошад, ки ҳамасола дар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ дар сатҳи баланд баргузор карда мешавад. шӯҳрату шаҳомат ва ҷазобияти майдони гӯштини миллиро дар ноҳияи Нуробод мухлисон хеле хуб медонанд. зеро ҳамасола дар доираи истиқбол аз ҷашни Наврӯзи ҷаҳонӣ дар ин минтақаи паҳлавонпарвар бо тамоми анъаноту урфу одати тоҷикона сабқати паҳлавонон роҳандозӣ мешавад. имсол низ дӯстдорону ҳаводорони гӯштин аз тамоми манотиқи кишвар роҳи тӯлониро тай намуда ба маркази ноҳияи Нуробод шаҳраки Дарбанд омаданд. ҳатто ҳавои боронӣ дилҳои мухлисону ҳаводорон ва дилбохтагони гӯштинро сард накард. баръакс дар чунин ҳаво дилбохтагони гӯштини аҷдодӣ ҳунарнамоии паҳлавононро тамошову дастгирӣ мекарданд. чун анъана навбати аввали майдондориро масъулин дар ихтиёри наврасон ва паҳлавонони ҷавон гузоштанд. яке аз хусусиятҳои ин мероси аҷдодӣ дар он аст, ки ҳама ҷавонон имкони ворид шудан ба майдонро доранд, махсусан дар ҷашни Наврӯз, ки иштирок озод аст ва дилхоҳ нафаре ки ҳузуру бозуи гӯштингирӣ дорад омода қуввозоӣ мекунад. яке аз паҳлавонони умедбахш, ки ҳоло дар синни наврасӣ қарор дорад, бо ҳунари болояш майдони имрӯзаро тафсон кард. ин навраси қавиирода амирҷони ҳотамшохзода мебошад, ки аз ноҳияи Муминобод ба ноҳияи Нуробод омада мехоҳад, ки аз ин ҷо бо тӯҳфаҳои зиёд баргардад. ман ҳотамшохзода амирҷон, ки аз ноҳияи Муминобод ба ноҳияи Нуробод сафарвар шудам. ман дар ин рақобатҳои имрӯза 2 нафарро шикаст додам ва дар оғози майдондорӣ гуфтаниам, ки хуб гӯшти гираму рақобат кунам, ҳамаи ҳарифонро шикаст дода дар ин мусобиқа майдондориамро бештар кунам. хеле ки дидем мо гӯштини миллии аҷдодии мо ҷаҳонӣ шуд. ман ҳам мехоҳам аз ҳозир майдондориамро бештар ва хуб кунам, ки дар оянда ман ғолиби мусобиқаҳои ҷоми Осиё ва чемпионатҳои ҷумҳурӣ, яъне боз ҳам чемпионатҳои ҷаҳон гардам. тӯҳфаҳое ки барои мо медиҳанд, мо хурсанд ҳастем, ки ба мо ин гуна тӯҳфаҳо медиҳанд ва мо хурсанд мешавему рақобатро аз ин ҳам дида хуб мекунем. рисолати аслии имрӯзиён посу ҳимояи оини гузаштаи хеш буда, онро чун мероси гаронбаҳо баҳри ояндаҳо ҳифз кардан аст. хушбахтона бо талошҳои роҳбарияти олии кишвар ва раиси шаҳри Душанбе, гӯштини миллии тоҷикӣ мақоми ҷаҳонӣ гирифту боз ҳам нуфузашро баландтар бурд. ёдбар мешавем, ки зиёди паҳлавонони муваффақи кишвар, ки имрӯз дар сатҳи ҷаҳон ҳунарнамоӣ мекунанд, қадамҳои аввали худро аз чунин майдонҳо шурӯъ карда буданд, ки имрӯз ҳам кӯдакону наврасони зиёде дунболи онҳо мераванд.
من از ناحیه خاورین و ناحیه نورآباد آمده دو رقیب خودم را شکست دادم. من خیلی خرسندم که در چنین مسابقه ها اشتراک کنم. من میخواهم که در آینده پرچم بردار ملت شوم. حالا این آغاز مسابقه است. من میخواهم که گشتنگی خوب گیرم، در مخلصان را خرسند کنم. برای غالبان و پهلوانان موفق از جانب ناحیه‌داران و صاحبکاران یک قطار تحفه‌های ارزشمند از قبیل 3 автомашина، گاو و اسب، گوسفند، مکافات‌های پولی و دیگر انعام و جایزه‌های ارزشمند پیش بینی شده بود که چنین توجه باز روحیه پهلوانان را بیشتر می‌کند. جایزه‌دار بازی‌های المپی پاریژ پهلوان موفق کشور تیمور رحیمов با همراهی پهلوان دیگری مملکت ابوبکر شیرов مهمان چهاربینی امروزه شده بودند که به هر دوی آنها همچون نشان قدرشناسی رهبریت ناحیه نورآباد مکافات پولی تقدیم نمودند که این روند میتواند در منبعد برای موفقیت آنها تأثیر بزرگ رساند. از анъанаҳои ҷашни бисёрам тоҷиконаи наврӯзи оламафрӯз ин баргузор намудани силсила мусобиқаҳои варзишӣ аст аз намуди аздавонӣ ва гӯштини миллӣ гӯштингирӣ. ва имрӯзам бибинед ки ҳамин доира нақшачорабиниҳои наврӯзи оламафрӯз тамоми сокинонро ба ноҳияи нуробод ба гӯштини бошукӯҳи гӯштингирӣ ҷамъ овард ва воқеан ҳам имрӯз ҷавонон ва паҳлавононе аз ҷумҳурии исломии Эрон, ҷумҳурии Узбекистон ва мизбон Тоҷикистон бо ҳам дӯстӣ карда истоданд ва ин баргузор намудани чорабиниҳои гӯштини миллӣ гӯштингирӣ ҳамчун ба ҳукми анъана даромадан дар баргузор намудани моҳвораи наврӯзи оламафрӯз имрӯз дар манотиқи кишвар баргузор гардида истодааст ва ман боварӣ дорам ки бо баргузор намудани гӯштини миллӣ гӯштингирӣ ва бори дигар мизбонон ва меҳмононе ки аз дигар ҷумҳуриҳо ба Тоҷикистон ватани маҳбуби мо ташриф меоранд ба худ як эҳёи ҳунарҳои миллии хоси ҳар як маҳалро бо худ хоҳад бурд. гӯштини миллии суннатӣ то имрӯз бо ҳамон шаҳомату зебогиаш миёни мардум маҳбубият дошта, дар фасли баҳору наврӯз мусобиқаҳо бештар доир мегарданд. бемуҳобо гуфтан мумкин аст ки сермухлистарин нави варзиш дар кишвар гӯштини миллии аҷдодӣ мебошад. исботи ин гуфтаҳо муҳити майдони имрӯза аст ки новобаста аз бориши зиёди борон ҳаводорон дар майдон ҳузур доштанд. бояд гуфт ки дар майдони гӯштини нуробод ба ҷуз паҳлавонони тоҷик ҳамзамон варзишгарон аз узбекистону эрон низ ширкат доштанд ки ба рафти мусобиқа ҷаззобияти бештар зам мекарданд. маҷид воҳид бар ин манолу аз ҷумҳурии исломии эрон қаҳрамони ҷаҳони кураш меҳмони мардуми нуробод буд ки ӯ дар рақобати аввалаш бо паҳлавони тоҷикистонӣ умар шеров рақобати тӯлонӣ дошт ки бо мусовӣ ҷамъбаст шуд ва баъдан ду нерӯсанҷии дигарро ҳам ин паҳлавони эронӣ бо мусовӣ анҷом дод, вале дар идома ӯ тавонист ки пирӯзиҳои пайдарпайро ба даст биёрад. ин паҳлавони эронӣ бо хушҳолӣ аз буданаш дар тоҷикистон ҳарф зад. خیلی خوشحالم که در میدان بزرگ تاجیکستان
مسابقات محلیشون شرکت کردم. اینجا بسیاری از قهرمانای بزرگ در رشته جودو، در رشته کوراش، سامبو همه اینجا با هم مبارزه میکنیم. خوشحالم که در این هوای خوب و بارانی مسابقه میدهیم اینجا و مردم تاجیکستان که برادران ایرانی هستن و خیلی خونگرم، خیلی به ما مهمان نوازی خوبی کردن و اینجا از اینجا من ازشون تشکر میکنم. دستشون درد نکنه. واقعا مردم خیلی دلسوز و ورزشکار دوست هستن و میبینید در این هوای بارندگی چه همه جمعیت هزاران نفر اومدن که کشتی بگیرن و کشتی رو تماشا کنن و لذت ببرن. ҷаҳонӣ шудани гӯштини миллӣ барои тамоми паҳлавонони тоҷик як ангезаи иловагӣ бахшид. зеро агар солҳои пеш фақат дар дохили кишвар ҳунари худро нишон медоданд, ҳоло бошад то ба сабқатҳои ҷаҳонӣ мераванду ҳунарнамоӣ мекунанд. майдондории ҷолиби Шодмон Резоев ва партовҳои олии ӯ ба мухлисон хеле писанд буд. дар ин миён Ҳақназар Назаров низ чанд рақобати ҷолибро ҳам нишон дод. албатта чӣ гуне ки медонем қадрдонии варзишгарон як омили бисёр муҳим аст ки шавқу ҳаваси онҳоро нисбат ба ин гӯштини аҷдодӣ боз ҳам зиёдтар мекунад. дӯстони азиз, чӣ гуне ки мебинед дар гӯштини ноҳияи Нуробод 3 автомашина ҳамчун шоҳҷоиза барои паҳлавонони арзанда гузошта шудааст ки воқеан ҳам ин тӯҳфаҳои олӣ метавонанд ки боз барои варзишгарон, барои он паҳлавононе ки ба Нуробод омаданд ангезаи иловагӣ бахшад, то дар майдон ҳунари арзандаи худро барои мухлисон нишон диҳанд. албатта каме ҳаво сард аст, каме бориши борон зиёд аст, аммо дилҳои мухлисон сард нест. ҳунару маҳорати паҳлавононро дастгирӣ мекунанд ва мо дар охир мебинем ки соҳиби ин шоҳи ҷоизаҳо кадоме аз паҳлавонони муваффақ мегарданд. дар маҷмӯъ мухлисону роғибони гӯштини суннатӣ имрӯз шоҳиди рақобатҳои арзандаву диданӣ гардида аз ҳунарнамоии паҳлавонон лаззат бурданд. паҳлавонони ҷавон ки аксари онҳо дар риштаҳои мухталифи гӯштин дар сабқатҳои ҷаҳонӣ ширкат мекунанд, сарчашмаи муваффақияти худро аз чунин майдонҳо медонанд. яке аз хусусиятҳои гӯштини майдонӣ дар он аст ки ҳамасола чандин чеҳраҳои нав ба мухлисон кашф мегардад. сулолаи лоиқуфоро дар минтақаи Рашт ва тамоми ҷумҳурӣ ҳамагон хеле хуб мешиносанд. имрӯз ҳам аз ин оилаи паҳлавонпарвар 4 нафар майдондорӣ намуданд. албатта онҳо як нав мизбон будани худро ҳам эҳсос карда бо партовҳои ҷолибашон рақибонро шикаст медоданд.
تحکورسی همه پهلوانان تاجیک از همین گوشتینگیری شروع می شود و خصوصا من از همین گوشتینگیری از خوردی سر کردم و سزاوار جایهای نمایان در سطح جهانی و آسیایی گشتم. ما فخر میکنیم که گوشتین ما جهانی گشته ایستاده است و حرکت میکنیم که در این گوشتین جهانی ما هم چمپیون جهان شویم در این نمود گوشتین. طبق анъанаи майдондорӣ дар майдон табақ гузошта шуд ки онро муҳсин ҳисомиддинов 4 карат қаҳрамони ҷаҳони кураш ва чемпиони бисёркартаи ӯзбекистон гирифт. баъд аз гузашти дақиқаҳо касе аз паҳлавонони шинохтаи кишвар ҷуръати бо муҳсин ҳунарнамоӣ карданро пайдо накард. дар ҳамин ҳол як ҷавоне пайдо шуду талаби бо паҳлавони ӯзбекистон нерӯсанҷиро кард. ин паҳлавони ноошно ҷаҳонгир бобоев аз фархори тоҷикистон буд ки бо чунин паҳлавони соҳибтаҷриба даст ба гиребон шуду беҳтарин нерӯсанҷиро ҳам нишон дод. рақобати марказии гӯштини имрӯза ки таваҷҷӯҳи зиёди ҳаводоронро ба ин сӯ кашид маҳз ҳамин дидор буд. дар чанд ҳолат ҷаҳонгир бобоев ҳаракатҳои хатарнок анҷом дод ва қариб буд ки ҳарифашро ноком мекард, аммо таҷрибаи ғании муҳсин монеа мешуд. хулас майдондории ин ду паҳлавон дору дароз идома карда ахиран ғолиб муайян нашуду ҳарду ба мусовӣ расиданд. حریف ازبکستانی من خیلی پرقوت بود. در حقیقت دشوار بود با گوشتین گرفتن. گوشتین مساوی شد ولی گوشتین ادامه دارد. کوشش میکنیم که جایزه یا یگان چیز گوشتین مکافات‌های عالی سزاوار گردیم. از تمام مخلصان جمهوری خیلی هم سپاسگزارم که مرا در وقت گوشتین خیلی هم دستگیری کردن. سپاس هزار رحمت که دستگیری کردن. дар идома бо сабаби бориши зиёди борон масъулин ба хулосае омаданд ки гӯштинро манъ кунанд ва идомаашро ба санаи 12 апрели соли ҷорӣ гузоранд ки бо даст додани фурсат аз рафти рақобатҳо ва ғолибони шоҳҷоизаҳо шуморо ошно хоҳем кард.